Кавги ҷангӣ, дӯстони азиз. Ана чанд буд, акаҷон, нархеш? 300 сомон кавги ҷангӣ. Ин нарх чанда, ака? Айкиоша нархеш, нархеш чанда? 500 сом. Ин яъни ҷангия ё ки мода? Шикор, шикори аки чӣ маъне дор? Бая а черези, короче, иш чия? Иш чанд соман? 500 соман. Аҳа. Бисни нигоҳ наметунад. Сари ҷарам. Чуҷаи мурғобӣ як донаш 15 сомон, дӯстони азиз. Дақиқа, ин ҳами 250 сом параш хате, а? Ина, ина. Иш чанд сомай? 30 сом чуҷааш будасте. Не, ака, худат намеё, ягон мада паро накар. Биё, ани чи намекуна охи. Ёш чанд яй? Ёш чанд яй? 15? 15 сомон. Ина иш бениҳоят зебоя, 200 сомон донаш, худаш тоқа. 200 сомон. Шест, саломат бошед. Ина иҷа параш сафедош 100 сомон. Ина и светош, намедонам чи света, ёш 200 сомон парашона. Ҳа? Нами 300 сомай? Заргӯши калон ина 300 сомон. Ё чандя? Майдако? 50 сомон. Ани бо омае. Чандян, ака? Майдако 25 сомӣ, бачаҳошон, и калонтаракош 40 сомӣ. Чуҷо донаш чанди будай? 1 сомониву 80 дирам. 65 сомон, 60 сом, 65 сом, анами хел, бачо. Дай чанд сомай? 90 сом. Модай ё хурӯзай? Модай. 90 сомон дакан ина. Дана ай худаш тухм мекунад. Ё тухм мекунад? 100% ай. Ина тухмаш куҷо шид? Ай 20 сума, 15 сума ам али. 15 сума. 15 сом, 15 сомон. Коми. Будана. 120 сум, 150 сум. Калониш нараша? Нараш 150 сом дастай. Модош 120 сум. Ин ғозаи мурғовия чия? Қоз, қоз. Қоз чанд сумай? 130. 50, 30, ҳар хел охи. 130, 150 сомон. Сасарка нархошон чанди ай? 65 сомон. Доними будай. Чанд сум аю? И чуҷа шаю, калон шаями? Ям калон шая? Японча ҳам доранд. 100 сомон. Баъд и ҷангӣ ай? 190 сум дакани ҷангӣ. Ина дакани мокиён чучаш чанд сум ай? 50 сомон.